نه بافت زمین دردنی داروی و چند دوم در یای بیاخرانیکوی زوپار نبده айби чекчинакои туалетҳои дохили шаҳр. ҳами пеш туалет як сомон буд, ҳама мерафт ҳама ҳоҷатхонаам як сом медод, мешиш мери. ай рӯзе туалетҳо 2 сомонӣ шуда, иними бевои да интернет рида гаштесиян. аз масъулини ҳоҷатхонаҳои шаҳр хоҳиш мекунам ки ё ин ки нархи ҳоҷатхонаҳотона арзон кунен, ё ин ки я 3 ё 4 пачка памперси размери н гирифта бурда дар иними беваи раҳрине ки дар дарни интернет рида гаштесай тиен то ин ки интернета ҷазир накуна. ва инчунин аз масъулин хоҳиш мекунам ҳами одаме ки ҳами голосовои ҳами бевара запс экран кардаю дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузоштай, ин одамам я лапоткай ё я белатин штоби ридагиҳои ҳами бевара ҷамъ куна бара дар интернет напартоям. ин худозадаш ридесай инаш гирифтай дар интернет партофтай. охе инсон ҳами одам падару модари тира даҳанша пур кардестай, дар рангу намуди диним хеле фахаскара сар додестай. бо тура чӣ хел номусуд иҷозат мета ҳами голосовоиҳоро мегирӣ дар интернет мепартоӣ, темболи дар страничкаи худат бо. ай акаву додарат, ай падару модарат шарм намедорӣ? номуси ҷавонмардӣ шумо дар ки ҷоай? бовар кун обрӯи миллати тоҷика резонде ба ҳамин коротон. дар як ҷо маҳтале гап назадай ки меган гӯш кун, равен шумо аввал пеши раҳи ҳамо блогерои шармандатона гирен, ба биёен дар инҷа гап занед. инеми гап қатӣ даҳанмона маҳкам кардиян дигар миллато. ай бай фикри худтона не, фикри падару модаротона кунед. фикри падару модаротонам намекунед, фикри таърихи бузург доштаи миллати тоҷика кунед. фикри ҳамин миллати ба фарҳанга кунед ки мо чӣ қадар қаҳрамоно доштем, чӣ қадар олимо доштем. миллати мо дар ҳама ҷо дар кӯндики сина мезада мегашт ки мо абуалӣ ибни сино дорем, абурайҳони берунӣ дорем. не ки мидами рӯз чӣ соф блогерои шарманда буромадан ҳамаро ҷазир кардан партофтан. бовар кунед ҳолеам хиёл мекунам вақта пешраи ҳаминоро агар нагирем ку 2 рӯз пас шармандаву шармсор мекунанд дар ҷаҳони интернет миллати тоҷика. бояд мо ҳама каса пешраи ҳамин шармандаҳоро гирем. ин девонаҳо хайф гуфта худшона ҳайф каресиянд.